ассалому алайкум тамошобинои азиз. Нигоҳ кинед дӯстои азиз, дар ду мавзӯи муҳим мехоҳам гап занам дар навори амирӯза, ки ҳардуш рабт дорад ба муҳоҷиро. Бародарои азиз, хоҳарои азиз, аз ҳамаатон ман чандборо дар видеоам дар программаи эфирам хоҳишам кардагиам, ҳушдорам додагимтон, ки эҳтиёт кунед, илтимос эҳтиёт шавед. Намехе гуфта видеоам да чанд бор ҳушдор кардагимтон. Оле намедонам аз чӣ сабаб боша, ки мутаассифона баъзе аз хоҳару бародарои мо бениҳоят зудбовар шудаганд ва ҳамин гуна мошенникое, ки дар дохили шабакаҳои иҷтимоӣ эълонои дурӯғ мегузоранд. Мақсад квартираи арзон дорем, сдават мекунем, ё ин ки ҳуҷҷат омода мекунем, студентский билет мекунем, фалон мекунем гуфта эълон мегузоранд ва пешакӣ пул мепурсанд. Мақсад мега квартира дорем, барои гирифтан аввал пули залогша партоен 5000 10000 партоен меган. Бисёре аз бародаро бовар мекунанд, пули залоги аввоиро мегузаронанд ва баъд аз гузарондани ҳамин маблағ ва ё гум мешаванд. Ба телефон гап задаган, ай пеш дидагӣ нестанд. Ба телефон гап мезананд, бовар мекунанд, пул мегузаронанд, баъд меранд, квартира нест. Ё ки квартираи суточниро снимат кардагӣ додагианшона, пули якмоҳа квартираро аз дастшон гирифта рафтагианд. Пагаиш соҳиби хона омадагӣ гуфтагӣ ҷамъ кунед охла партона, хеза ин квартираро ман як рӯза ё ду рӯза додагӣ будам, тамом. Ҳамин хеле ҳолатҳо бисёр шудааст. Илтимос, ҳамин эълоное ки дар шабакаҳо мебиро, алал хусус дар телеграм группаҳо мебиро, аввал санҷен, бинен, равен, аниқ кунен, ҳама тарафа ба пул гузаронен, зудбовар нашавен, пул напартоен. хоб чандборо дар ин бора гуфтагем, ба фикрам ҳамиқа гап басай, барое ки нав як хоҳар занг зад, мақсад гирьяву нолаву ана пул гузарондем, пули квартира да як одам фребмон кард, пулмон 15000 залог супорида пули квартираро. А бача мегум 15000 да мерафти як комната снимат мекарди худу дохи. Чӣ дар кор ту? Нахо барои залог пули квартира 15000 ти. Мега хай ман бовар кардам. Хай залога 5000 метиҳан, 3000 метиҳан, 2000 метиҳан. Нахо 15000 залог ти. ҳай қав хоҳар ай қафа мондем, у одаме ки мошеннике ки фрев кардагай парфтагай уро номроша роӣ кардан. Оз иншолло ки ай сусу кофтиков мекунем, агар наёфтем ба суратша дар интернет мепартоем, пускай шитоби ҳама бинан шиносанша. Як рӯз ду рӯз аввал ковем шинина пешравӣ. баъд кадом нафарое ки сафар карданем ба хонаи Аллоҳ, ҳаҷи умра сафар карданем, чи ай Тоҷикистон мисол через Ташкент рафтанен, ё ин ки чи аз Москва прамой рафтанен, рақамҳои телефоне ки дар ҳамиҷа мондагиам, ҳамин бародара занг мезанен, ширкати бениҳоят, ҳамин одамои боварианд, инсонои бениҳоят боварианд. Ман ҳамроҳи ҳамино будам дар ҳаҷ. Мақсад ин аки хуб угандаи рӯз пага ман як сол мешава ҳаминоро реклама мекунам, то ҳозира ягон гапу чап нашуда. Чӣ дурӯғ гӯм охи? Ягон кас ягон шикоят, ягон проблема накарда. Мақсад одамои ба боварӣ, ба дили пуранд. Кадометон ки ҳаҷ рафтанен, сафар карданен ба хонаи Аллоҳ, занг занен дар ин бародар. Оли ман дар описани рақамҳои телефоншон мемонам, дар комментарияро мемонам рақамҳои телефоншона. Мақсад худшона мепурсен кай чӣ хел сафар ай ки ҷо ба ки ҷо сар мешава, кай мераве, ҳамаша ай худшон мепурсен. баъд кадом нафароитонда ки чиптаи ҳавопаймо дар кор боша, авиакасса Исмоил Тоҷик рақамош дар болои экран мебиро ҳозир. дар ҳамин рақамҳо мисол ватсап ҳастай, метавонед дар ватсап занг занед, муроҷиат кунед, оиди нархи наво пурсипос кунед, фаҳме нархи навора ба чиптаи ҳавопаймотона ба дили пур, ба боварӣ харидорӣ кунеду сафар кунед ба ки ҷое ки рафтанӣ бошед. баъд як чизи дига бародарои азиз, як фрезери фурӯшӣ дорам, фрезери морожник тайёркунака. Ҳозир ман дар инҷа суратша мемонам. ҳамин ай хидмай бародаро, ҳамина ман як моҳ пеш, якним моҳ пеш 12500 сомон харидагиам. чекиш ҳаст, ай мағозаи ҳамин Султони Кабири Пешинангӣ, ай ку мағозаи техникӣ дар даҳандари ҳамин Султони Кабири Пешинангӣ. Мақсад ҳозир Султони Кабира нисфша гирифтан, ҷалҷам бурдан, нисфи магазинош дар ҳамуҷа истодагӣ. ман ай ҳамуҷа харидагим ҳамин ва аниқтараш ман не як бародар акай Ахмед меган, ҳамин бародар харидаг овардагма. Мақсад ай ҳамуҷа харидагӣ, чек пекиш ҳамаш ҳаст, ай гарантия дора, яксола гарантия дора чек. Мисол ҳамун магазин гарантия додагӣ. ман як моҳ кор кардам, дар ҳамун точка мондагӣ будам, кор кардам, 100% кор мекуна, ягон проблема надора, ҳама тарафа зур тез да ях мекуна, ҳама тарафа зура. фақат ман аз сабаби оне ки точкама супоридам дига кор накардастем дар куртобхона, ҳамин дар ҳамуҷа мондагӣ фурӯш да мондагиемша. ягон нафар агар дар кор бошатон, хариданӣ бошед, метавонед занг занен, ҳамин рақамҳои дар инҷа мебиро, рақамҳои телефони додармай, занг занен, ҳамин додарам оиди нархи навош ҳама чизиш пурсон шавем ва харид кунем, гирем барем. алло нигаҳбонтон.